Ассалому алейкум бародарон. Хушомадед ба канали Марс Студиос. Бо шумо ҳастам Умидор Қурбон. Бародарон, имрӯз як хабари дигар ба шумо дорам ки мо дар як филми туркӣ нақшофарӣ кардем ва нақши мо он қадар нақши хуб набуд ва ба ҳар ҳол мо дар он иштирок кардем. ба русӣ мегӯям масовка. Дар масовка иштирок кардем ва бисёр чизҳоро аз онҳо омӯхтем ва дар як филми қадимӣ ки тааллуқ дорад ба солҳои пеш. Филм 2022 мебарояд ва баъзе аз саҳнаҳоро мо худ ба навор гирифтем барои нишон додани шумо. тамошо кунед ва моро дастгирӣ кунед. Саҳнаҳоро ба шумо мемонам, чӣ гуна ба навор гирифта истодаанд, дар чӣ хел ҷойҳо ба навор гирифта истодаанд. ҳама гунаҳоро ба шумо мефаҳмонем. хуб, ба шумо тамошои хуб хоҳонам. Салому алейкум бародарон, хуш омадед ба канали мо бародарон. ҳозир мо дар як филми туркӣ бозӣ карда истодаем. иншоалло барои шумо пешниҳод мекунем. ҳасанҳо камтар иҷозат намедем барои сёмкои дрон кардан бародарон. бози камтар вақти намоз омадагем. иншоалло ки бо кадрҳо барои шумо пешниҳод мекунем. короче филм як филми қадимӣ мешавад. барои бози сенаям чиро мемонам ҳама мақсад визуали эффекти бояд сёмка шавад. барои бародарон интизор бошед. иншоалло ки филм чишид бо барои шумо пешниҳод мекунем.
خب برادران، همین قدر بود. خدا یار و مددگارتون باشد. با ما بودن رو فراموش نکنید. در کانال ما پاپیسا سکنید. لایک مونده و حتما فکراتون در کامنتاری نویسونید. خداوند یار و مددگارتون باشد. در پناه خدا باشید. السلام علیکم و رحمت الله.